тамошобинони азиз, барномаи як ба як дар Салом ТВ. имрӯза меҳмонони мо Низомҷон Азимов ва Нозими Юсуфзод. Хуш омадед боз як бор дигар. Ва мураззими овозро хоҳиш мекардем ки омода бошанд барои гузоштани тарона. 3 дақиқа вақт ва шумо калимаро мегӯед, шумо дарёфт мекунед. Дар қариб 2 дақиқа дарёфт кардан 3 дақиқа вақт дода мешавад. Калимаҳои осон. Саросма нашем. Мураззими овоз овозро баланд кунед. баланд то ба гӯши ман омода истодааст. Хуб. Хуб. Гӯш мекунам. Вақт рафт. Духтури мол. Духтури мол. Духтури мол. Духтури Мол, мол, мол. духтури гол. Мол, мол, мол. Духтури мол. Мол. Ишқи аввалин. Ишқи аввалин. Ишқи аввал. Ишқи аввал. Ҷанивар. Ишқи Ишқ, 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 ишқи аввал. Ишқи аввал. Ишқи аввал. Ишқи аввал. Аввалин. Ишқи аввал. Аввалин. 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 Ишқи аввалин. Ишқи аввал бо. Аввалин. Аввалин ишқа кун. Ишқи аввалин. Ишқи аввал. Тамом. Қабул. Садои чангкашак. Садои чангкашак. صدای چنگکشک صدای چنگکشک چنگکشک پلاسوس. صدای چنگکشک صدای چنگکشک صدای پلاسوس. چنگکشک چنگکشک. صدای چنگکشک Садои чангкашак пура. صدای چنگکشک صدای صدای چنگکشک صدای غژا. رباط صدای صدای چنگکشک پورا کنه صدای چنگکشک صدای چنگکشک. پورا Илтимос нахон. التماس نخوان التماس نخوان. Көрпаи болиш. körpa bolish خوابای نفت. های بابا körpa چه؟ körpa körpa. bolish بالیش. körpey بالیش. خیزو گریز رزایدیس. خدا رزایدیس خیزو گریز کزو گیری. خان دتازا خاندم میزنم. خان دتازا. ماشین سبوگراو ماشینی پچه. نه سبوگراو ماشینی سوگراو. 30 сония вақт. Дори ишкамдар. دوروی اشکمدار دوروی داروی شکمدر. Нони ҷазадор. نونی نون جزدور Паста. نونی جزدور داروی نه نون 10 сония. نونی جزدور. Аҷоиб. یافتم. Ёфтед. Мешудааст? یافتمش. чихел дарёфт кардед. Ман ҳайрон. Ҳар ду инҳо имрӯз фаъол ҳастанд. Ҳар ду инҳо имрӯз ҳамаи калимаро дарёфт карданд. Ё ки калима осон буд, ё ки дақиқан шумо моҳир ҳастед барои дарёфти калимаҳо. Низомҷон, Нозимҷон мо маънои номо якдем. Қарибан? Қариб. Эшмаду тошмат дорем? Эшмаду тошмат дорем. من بیکار است دیگه دستار می‌فهمید бисёрам хуб. дӯстони азиз, барномаи як ба як чун қисми дуюми бозӣ низ ба охир расид. Калимаҳоро як сум мегузорем. Ва умуман имрӯза барномае ки шумо бо шумо гузашта истодааст, бисёрам аҷиби дар он аст ки ҳамаи калимаро дарёфт кардед. Ва ман бовар накардам аз гӯшҳои Низомҷон гӯшманакҳоро гирифтам, дар ҳақиқатан намешунавидед. Он нафароне ки бовар намекунад чӣ гуфтанд дар кор аст? Бовар намекунад. Як бор биёянд. Фаҳмон. Агар ки хоҳиши бозӣ карданро доред, боварӣ надоред ки дар ҳақиқатан намешунавед, пас марамат шуморо ба як ба як даъват мекунем. Шубҳа бикунад. دعوت شود اگر بهتر میشه. شاید یک صنعتکار یک مردمی عادی دعوت کنم با سخت‌تر میشه. бисёрам хуб. пешниҳодҳо албатта ҳастанд ва албатта бисёрам хуб ки имрӯз барнома хело ҳам ҷолиб гузашта истодааст. ва модаронро низ шод кардем. Чӣ мешуд ки як таронаи навбатӣ аз акои Нозими Юсуфзод гузорем? Қабул.
мешавад. برای چی نه؟ барои чӣ не барои оне ки акои мо имрӯз меҳмон ҳастанд барои шумоён азизон нозими юсуфзод таронаҳои навбатӣ барои шумо гузошта мешавад. Ба мо бошед ва пас аз якчанд лаҳза бармегардем ба хотимаи барномаи як ба як.